Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 7 сентябри соли 2021 1000 рубл 154 сомониву 50 дирам, $100 1132 сомониву 15 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона кофтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, 8 сотиқ замин, 1 дархона, ҷойгир аст дар деҳаи Бешқапа, ҷамоати Чоргул. Як времянка гирди ҳавлӣ, фундаментош рехтагиай, обсвет ҳаст, документо 100%. алишам мешавад ба ягон сечкаи объёмни ё Toyota К мондагиай, акни понятно, Camry ёки Corolla гуфтагиай. Нархаш 50 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, духонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар шашум ошонаи бинои навастройка. хона ремонти олиҷаноб дорад ва ҷойгир аст дар пеши бозорчаи Гулистон, доми нав. Нархаш 225 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ва дӯстони гиромӣ, аз шаҳри Ваҳдат боз якта хонаи дигаи навора то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага бо масоҳати 49,5 метри квадратӣ, қариб 50 метри квадратӣ ва бародаро масоҳаташ бениҳоят хубай, духонагаам карда метонем. дар 9 ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст, 46 микрорайонда, лаби Душанбинкада бародаро ҷош бениҳоят хубай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи WhatsApp доранд. нархи хона бошад $27,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Чорбоғ, 8 сотиқ замин, гирдиш маҳкамай, дарвоза дора, санг, қум барои хона кардан тайёрай. документош 100%, нархаш бошад бо маслиҳатай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бустон, духонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. худи дом аз 4 ошона иборат аст. ремонт дорад, чизу чораш қати фурӯхта мешавад. хона наздикии аэропорт, пеши мактаби 5 ҷойгир аст. нархаш 230 000 сомонӣ, бо савдо мешавад ва алишам мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе, болоиш сум медиҳам, мегӯяд соҳиби хона. ва агар кадоме надонад шаҳри Бустон яъне Чикалос дар куҷояй, сарҳад бо шаҳри Хуҷанд дорад, яъне наздикии шаҳри Хуҷандай, шаҳри хубай. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои навастройка. дом худаш 13 этажа мебошад ва ҷойгир аст дар Меҳргон. нархи хона $87,000. харидори аниқда арзон мекунем, мега соҳибаш. ҷош нағзай пеши бозордай. дома месупоранд 2 моҳ пас. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои навастройка. хона бе ремонтай коробка, домам хай рӯи сурат маълумай уже тайёра спордагианша ва нархаш бошад 185 000 сомонӣ мебошад. хона ҷойгир аст дар 19 микрорайони шаҳри Хуҷанд.
ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 6 сотиқ замин, як хона 8/4 дорад. Канечкаи маршруткаи 41А ва 8А. ҷойгир аст дар Чашма 2, шаҳри Хуҷанд. Нархаш бошад 125 000 сомонӣ. Якхонагаи арзон хоҳиш кардан аз шаҳри Душанбе Марҳамат яке аз арзонтарин хона, яъне якхонага бо масоҳати 31 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои навастройка. Доми 5 этажа мебошад ва ҷойгир аст дар поёни корвон, яъне гравзавода. Хона коробкаяй, шкатур монтаж кардагӣ, об, свет, канализатсияи шаҳрӣ ба гуфти соҳибаш. ҳуҷҷатош 100% дом тайёрай, мардум зиндагӣ доранд. Срочна мебошад. Нархаш ҳамагӣ 110 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. Марҳамат бародаро, яке аз арзонтарин хона. Ва кадоме надонад территорияи гравзавода ҳамин аз 10-ум дарвозаи корвон, яъне аз охири корвон сар карда, як тақрибан 2 километр поёнтар мерай, 1.5-2 километр поёнтар мерай, территорияи гравзавод мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. Якхонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 2-ум ошонаи бинои советӣ. Хона ҷойгир аст дар маркази шаҳр, 200 метр аз ҳайкали Сомонӣ дур мебошад. Арзон намешавад, нархаш 165 000 сомонӣ ва ремонтшам мебинем бародаро аз миёнарам пасттар. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. Якхонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 9-ум ошонаи бинои навастройка. Хона ремонт дорад, ишам аз миёнарам пасттара ремонташ. ҷойгир аст дар 14-ум микрорайон, доми 9 этажада дар 9-ум ошона. Ва бародаро дар ин масоҳати 44 метри квадратӣ балкон дохил намешавад. Балконам агар дохил кунем зиёдтар мешавад. Ва лифт дорад. Чипқатияи обаш насос қатӣ, шабона бенасос, харидори аниқ бошад, каме арзон мешавад ва шумо ин хонара метавонед духонагаам кунед, барои он ки балкон дорад ва масоҳаташ ҳам хеле имкониятро дорад. Нархаш 153 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. Ва бародаро, аз шаҳри Бохтар хоҳиш кардан бисёртар хона партоем, барои ҳамин боз яктай дига хона аз шаҳри Бохтар ҳастай, интизор бошен, камтар пас ҳаваям нишон медем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Якхонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои навастройка. Хона бе ремонтай, коробка. Квартира дар сохмони нав, ки дар аввали сохмон қарор дорад, дар кӯчаи соҳилӣ, лави дарё, яъне лави Душанбинка. Свободная планировка. Сохмон бояд то охири 2023 сола буд шава бародаро, яъне ки тақрибан 2.5 сол бояд интизор бошен. барои ҳамин нархаш ҳамагӣ 180 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 1 этажа, 2 дархона, 6 сотиқ замин, хонаҳо ремонт дорад ва ҷойгир аст дар деҳаи Истиқлол. Свет, об ҳаст. 2 дархона, 1 коридор, ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона, подвал ва кухнӣ. Нархаш 150 000 сомонӣ, алишам мешавад. Метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. 3 хонага квартира бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои навастройка. Хона бе ремонтай, коробка ва дом уже тайёрай, метавонӣ ремонт кунӣ, бидрои зиндагӣ кунӣ. Рӯ парои гимназияи Аминҷомда ҷойгир аст. Даромадгоҳ ва подъездҳои зебо, лифти замонавӣ беовоз 24 соат кор мекунад. Агар
яки свет мра. Насос подачаи об ҳамаи этажда кор мекунад, гарантияш хати, системаи филтри об, домофон подъезда, видеонаблюдения, парковка, охрана, майдончаи кӯдакона чипқатӣ мешавад, ягон одами бегона дар омада наметавонад. Дар нехи кӯчаи дӯстии халқ худа ҷойгир аст. Нархаш 282 000 сомонӣ мебошад ва бародаро дар комментария чорхонага хоҳиш карданд. این خانه را شما میتونید چهارخانگه کنید و یکی از ارزان ترین چهارخانگه در شهر باختر به حساب میرود. دیگر چهارخانگه ها برادرها ای 350 360 هزار سومونی نرخشون سر میشود. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри нав 3 дар хона 16 сотиқ замин. خانه коробка мебошад. Конкретни харидоро занг занед, марҳамат боз савдо мешавад. Нархаш ҳамагӣ 92 000 сомонӣ ва чӣ хеле ки қайд кардем, савдоам дорад. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне пештара Калхозобод, 3 хонага квартира дар дуюм ошунаи бинои советӣ бо масоҳати 70 метри квадратӣ. 3 комната, қати кухни, балкон ва ванна, боз дар таги дом гаражи калон ҳаст. Нархаш 150 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо карден. То боздид, барори кор шумода.